ассалому алейкум тамошобинон ва шунавандагони азиз. мавзӯи имрӯзаи мо нок ва хусусиятҳои шифобахшии он мебошад. пеш аз он ки мавзӯъро оғоз кунем, аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем ба канал обуна шавед, ба видео лайк монед. нок аз растаниҳои қадимтарин ба шумор меравад. 1000 сол пеш то солшумори мо олим ҳомер нокро яке аз ҳадияҳои худованд номидааст. дар тоҷикистон навъи худрӯи нок хеле бисёр аст. онро аз қадимулайём барои муолиҷаи беморон истифода мебурданд. абумансури муваффақ фармудааст ки мурӯд ду навъ мешавад: даштӣ ва бӯстонӣ. даштиаш дарди нимсараро, яъне ки мигрен мегӯянд, онро шифо мебахшад. ҷигару меъдаро қавӣ гардонад ва бодҳоро аз организм берун месозад. оби барги мурӯди бӯстонӣ меъдаро қавӣ мегардонад. ғайр аз ин, нок арақи баданро рафъ месозад ва ташнагиро мешиканад. тухмдонаи он хусусияти ислоҳбандӣ дорад ва истеъмоли он исҳоли хунинро шифо мебахшад. ширааш хунравии шушро боз медорад. равғанаш бошад мӯйҳоро мустаҳкам намуда, сабзиши онҳоро меафзояд ва ҳатто метавонад рангашро сиёҳ кунад. абуалӣ ибни сино овардааст ки нок қалбу меъдаро мустаҳкам намуда, хунравиро нигоҳ медорад. инчунин шукуфаро шифо мебахшад. агар бо обаш гулӯро ғарғар намоянд, ба дарди гулӯ ва гулӯзиндонак фоидаовар аст. аз навъҳои гуногуни нок ёдовар шудан мумкин аст ки беҳтарини он калону ширинаш аст. нӯшобаи барги нок барои шамолхӯрӣ фоида дорад ва гулӯдардро шифо мебахшад. ноки ширин хунтуфкунӣ ва захми бади шушро рафъ месозад ва ташнагиро низ мешиканад. тухмдонҳояш кирми меъдаро нест месозанд. тару тоза ва хушккардаи нокро истифода баранд, исҳолро банд мекунад. нок хусусиятҳои рӯҳафзоӣ дошта, таби касро хушк ва таппиши дилро ба танзим меорад, яъне ки дар ҳолати нормалӣ нигоҳ медорад. нок нерӯбахши меъда буда, ғизоро нағз ҳазм мекунад ва сӯзоки шошадонро шифо мебахшад. ҳар қадар нок хушбӯй бошад, барои дил ҳамон қадар фоидаовар аст. ноки турш ҷигару меъдаро пурқувват карда, иштиҳоро меорад. лек ноки турш дерҳазм мебошад. пирони солхӯрда набояд аз он истеъмол намоянд. дар тибби мардумӣ ҷӯшобаи нокҳои хушккардаро барои муолиҷаи вараҷа, сурфаи истилоҷӣ ва беморони гирифтори исҳоли хунин мефармоянд. ҷӯшобаи нок ташнагиро мешиканад. аз ин рӯ онро ба беморони табъи баланддошта тавсия дода мешавад. дар тибби муосир ба беморони санги гурда, шошадон, вараҷа, сурфа ва исҳол шира ва ҷӯшобаи нокро тавсия дода мешавад. хусусияти зидди исҳолии нок ба моддаҳои давбоғие ки дар таркибаш ҳаст иртиботи қавӣ дорад. дар баргҳои сабзи нок олимони ҳинд моддаи феноли навро кашф намуданд, ки таъсираш ба таъсири моддаи арбутин мувофиқат мекунад. хусусияти пешобронии он ба моддаи мазкур иртибот дорад. шираи нок манбаи витаминҳо буда, ташнагиро рафъ сохта, кори меъдаю рӯдаҳоро ба танзим оварда, ба одамони фарбеҳ бисёр ҳам муфид аст. вобаста ба таркиби бои меваи нок аз витаминҳо, унсур ва моддаҳои давбоғӣ, шира ва обҷӯши меваҳои хушкии он барои бемориҳои дил, рагҳои хунгард, гурдаҳо ки бо варамҳо ҷараён мегирад, ниҳоят фоидадор аст. ин буд каме маълумот дар мавзӯи хусусиятҳои шифобахшии нок. ба канали мо обуна шавед, ба видео лайк монед. дигар хусусиятҳои шифобахшии нокро агар шумо донед, ба комментария нависед, то ки мо ба дигарон расонем. ҳамеша худованд дар паноҳаш нигаҳбон бошад. саломату бардавом бошед.